باز آمدم به کوی تو ای قبله ای امید، ای مادری که ساحت نامم سرای تو. باز آمدم که بوسه زنم بر مزار تو. Avukada Brojem, kikir kalkis lan duramadı. Evet, geliyor. Уважаемые пассажиры, ҳамватанони азиз, хеле ки ба ҳамагон маълум аст, акнун сезони кор дар Россия сар шуда истодааст ва шумо метавонед ки билети арзон ва тариқи онлайн, яъне WhatsApp, шумо аз ҷои зистатон дар хона нишаста метавонед ки билетро харидорӣ кунед. билети аз Тоҷикистон ба Россия, аз Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба тамоми давлатҳои рӯи олам шумо метавонед ки билетҳои арзон тариқи онлайн, WhatsApp, Viber, имо шумо харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран ва шумо роҳи сафед хонем. با من نگهبان کنید. باز آمدم که بوسه زنم بر مزار تو، ای مادری که جان و دل من فدای تو. او مادرم، مادرم جان، مادرم، مادرم، او مادرم، مادرم جان، مادرم، مادرم، ای مادرم، مادرم جان. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.